Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бинандагони азиз, ман дар пеши шумо ҳозир атака меравам ва шумо интизор шавед ва нигоҳ кунед, ки агар ман безеб рафтам, баъд пас аз он шумо дар ютуб, яъне дар ҳамин ютуб вақте ки безеб ман атака кардам, шумо класс намонед. Агар зуд атака кардам, класс монед. Вале илтимос ва илтиҷо мекунам, ҳамин клани ман дар роҳи кланам 5 Капитан Америка, главаршонам худам, аминҷон худам, скорпион худам, ҳашт мешавад ва ҳамин тавр инак ин макс да. Ва мо ҳозир бояд чикор кунем? Фаҳмидам чикор мекунем. Мо бояд атака кунем, ба шумо нишон диҳем. Масалан, мо атака мекунем ва шумо нигаҳ мекунед, маъқул мекунед. Маъқул нашуд, класс намемонад. Маъқул шуд, класс мемонад. Илтимос, безеб атака кардам, класс намонед да, братано. Короче, ягон соперники ҳалол наёфтестам. Хеле пулошон иштягана. Набинеда 400. Анама 400 мефурам занам. Лекин читав баъзоҳои сахт маба маъқул нест. Шуморо агар задам фурам, майлиш ман мезанам. Баъзаи сахт, сиз, чӣ хелеш мода маъқулай. Просто ки ман размери пули худам биёбам, атака кунам. Баъд дӯстонашам мебинем, бародарои азиз. Фақат шумо саррости ман нашавед. Гуфтам ку я атака кардам дар амин дар каналам ҳаст. Лучшая атака на Деревна Строитель. Амура ябор бинеда. Деревна Строительда чӣ хел атака мекунанд, Лука чӣ хел мекунанд, Варвара. Ами тактикаи атакара шумо ёд гиред, ки ганда дар кор мешавад дар шумо. Ҳеҷ беҳад нозука ами атака ки мегӯмед. Атака неми просто соперникотон, противникотон безеб биёяд, умуман шумо атаката бой метиҳед. Масалан, клани ина 12. Ман чӣ кор мекунам намедонам. Биё хай бисмилло гуфта раҳмони раҳим меҷуқем, мерем. Анака иҷа чӣ дорем? Ваҳ бача. Хай мо чизои сахтам надоштам дастаем. Чӣ кор намекуна? Немекуна, кӣ мега намекуна? Анака. Хеки карда бошем, зув накарда бошем, безеб. Хай ҳамихел ман атака мекунам. Шумодам маъқул набоша. Гап занед, ки маъқул нестай, безеб атака мекунед, ита ута. Набаяд бигирам атакама ислоҳ кунам. Безеб атака кардастам метонам. Мегӯм ки ислоҳ кунам. Ҳуснушаллай бародаро азиз, шумо ҳеҷвақт ба мо нахандед, ки шумоам ҳоло мебинед, як рӯз не як рӯз шумоам ба ҳамин тавр. Хай короче манам якташ задам, чен мехостагим задам майра.
мехостаги ман и қарам набудам, и сумшама гуфта будум месамон ки сумшам назадам. Хай биадаро медонам ки безеба така кардам, ман сум назадам, бахшиш калон. Хай иҷа дасти худо дай, така кунӣ, ман натавонам. На бисмиллаҳи раҳмони раҳим 400 умуман 4 элексир назадам, умуман. Хай ҷад бугу нагӯя 195 донам дод. Дракони 6 макс доштам. Як гала чизои макс доштам. Ябор нигаҳ кунеда. Чизое ки ман бояд атака бурам, на сета бизанам. Афсӯс. Ман атакарволиам ёд нагирифтам. Лекин дар атакаҳои ман кам нест. 100% атакаҳом. Камон камбудӣ надорам ман. Ина хай бо чикор кунем ина. Короче, эда чанд 17 минути дига мондагия. Мо да иҷа чӣ дорем? Ин барои чӣ? Чӣ бошама? Намефаҳмам. С помощью этого волшебного предмета вы можете заполнить до краев все золотохранилища в деревне строитель. Лаба. Пардани. Да конца чанд 3 миллион мебарам. Майлиш ман мекунам. Пура ман мекунам. Руна золото строитель использовано, чтобы добавить ресурс золота 772 000 миллиона 722 782. Имада дар кор мешавам иншолло. Короче ман бояд сразу хӯли шава сивна. Чанд капасити буд мешавад? Баъди 15 минут кори ман ҳалла. Ман я пазайтика патрон. Баъд шумо мебинем ки ман чӣ хел атака мерам, атака намерам. Маъқултон нашавед бародаро, ба худо. Барад шои 7 ман маъқулай мадада. Ростша бигӯм хеле қизиқай мадарад шои 7 атака кунам. Чунки 7 осон мушкил нест, ранги 8 на. Хай кадоме базахар боша меклани ман бедроя. Дӯстонша мебинем. Шои ай, шои 5 то 7 дорам. 5 7 дета 5 дорам. Дета 7. Не ман эра ман намефурӯшам. Барои чӣ ман эра 2 сол зур додагиам. Ай нафуратон наякун клани дига бурем. О вақте ки одамо гӯш кунем. Олхай бесе ба нишонтон метам. Ина скорпион 7 ровендаҳаи 7 максай. Аз ин медроем дрнж мебинем атакура. Шумо мебинед дам мегиред. Хай як гала кор кардаги омадаи хеле базай ки ман дорум. Газам надорам. Короче ман хеле ку и 100 уровень 70. Агар хеле пирӯзинос кунам 170. Лекин одам ҳаққонихча кор кунад. 9 минут 10 минут.
Zalimin, zalimin, nay banay ranga on. Инак мо дар омадем ин чори Максайда дом строитель ин рафта истодааст 888 8 56 дестай. Короче, девор мезанам то ахира чор мекунам деволома, баъд атака мекунам. Ина ҳами баъзае гуфтум ки ҳафти Макса хизмат тема кардам. Ки ба тема ин намеарза ростша бигӯм. Ман иқа темае ки ман кардам намеарзаш. Оз ягон кас дига мебояд ҳар гап мегуфт ки я баъза туро хича тема мекунам. Лекин баъзам хеле ода маъқуле ҳамин баъза. Оз бо чанд таи дига дорум да гуфтаниям. Оз атака мерем. Бачаҳое ки маро дар ютуб тамошо мекунанд атакама мебинанд меринанд. Агар натонистам механданд, шарманда мекунанд. Медонам атака кунӣ осон нестае братан. Ҳеҷ вақт одама паст назанӣ вақте ки атакаро наметавонад. Не, ман хаёз наметавонам. Ман бовар дорам наметавонам. Барои чӣ ки мада сум дар кора, элексир дар кора, ман элексир роз мезанам. Фақат шумо нахандем мада тамом. Ки мада маъқул нест одаме ки механда. Наранай, наранай, най, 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 най. Най, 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 най. Най, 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 най. хай мада гуфтум ки сум дар кора намерам ман 2 миллион кунам намҷара. Баъд бо гав мезанем. Оз ман бовар дорам ки бой метиҳам. Ин чӣ гуфтату наметавонам. Мада сум дар кора. Лекин бесум мерай ай ираби уман намешавам. Сум ҷамъ натонистам карда. Дием атакаро мебинем. Хай чӣ атака дорам? Хай бачаҳои азиз бахшиш кардам натонистам атакаро. Медонам бахшиш нафаҳмидам. Хато рафтааст ман бо ҳам. Манам барқасд намекунам ки ҳамин атакаро. Барқасд мекардам хай мегуфтем ки барқасд кардам. Атакаро наметавонам. Қинда атака. Ҳар касам атака карда наметавонад. Ай ина 62% задем, 500,000 задем, 400 200 дона эки. 500,000 мада зиёдӣ буд. Лекин шукрона мекунам ки ҳамин қадар ман задам. Анакун сейчас мебахшиш кардам. Вобси донестам. Эра мада 3 партофтам. Анака дима гирифта наметавонам чӣ? ҳеҷ гап надорам. оз 1 дақиқа бачаҳои азиз илтимос бахшиш калон 1 дақиқа. Инак мо расидем анакун оз ба базаи Саддом Ровен. Метароемо мебинем ки ба мон
хел атакаҳо карданд, чӣ кор карданд. Лабай. Не. Инак мо расидем. Акнун ба мо 10 минути дига вақт монда шудааст, ки ин лабораторияи ман холӣ шавад. Инак вақте ки шумо медароед канали Свечка гуфтани гап буда. Свечка неояд тайти карай, намедонам ӯ чӣ канале. Вақте ки мегӯянд нета атака мерай, атака райнай рафти масалан дута мезаниш, дута ура мезани, ӯ ҳамаш дуруға. Дута ура осон неста дута задан. ӯ ҳамаш гапе барои дута заданат. Хиндай мекунӣ, чиқа бовар намекунад. Инак мо расидем ба атака масалан 2 дона инамида мезанем, 2 звёздочка. Мегӯянд ки бисёри вақт Месси мегӯям ждат мекунӣ ида ита мегӯям упа ҳамашон шайтонанд, дурӯғгӯанд. Ягон ташон баъдангбарира нестанд. Ина ман 72% задама, дурӯғе мегӯям, ҳеҷ гап боварам намекунад. Ина 74% задем. Мегӯям ждат мекунӣ, неҷа соперник противник атак кунад, ӯ атакаш буд мешавад, нигаҳ мекунӣ, мегӯянд ҷа мебирӣ. Ӯ ҳамаш дурӯға. Худа чанд фоизи задиш, ҳамо даст меояд. Баридани ӯ дар кор нест, ждат кардани ӯ дар кор неста. Ӯ худат бисёр бизаниш, худат мебириш. Аз як дақиқа. Акнун бинем 58% моро задааст. ин қадарро чӣ хел ӯ зада бошад, ман ҳайрон. Хай бачаҳо инамихе карочи задиянд, натонистиянд. Гигои 12 гигои 10 спешкой пушкаш мекунад. Чӣ мегӯянд ҷа? Паи задааш натонисташ. Рӯи сафед мегӯянд ки сур атака мекунад, натонисташ. Мара қанок зада натонистанд. Дутара мезадам, мерафт 4% задам.
конкуренсион дорем дар инҷа кане 4,25,000 да эра агар ма 4 кунам не 27,000 мегардад. 27,000 да эра агар королеваама 4 кунем не эра мо минут чанд минут мондагия 3 минут мондагия мо дар нимаро мондаем намедонам чӣ кор кунам сарам вайрон шудааст аз дарди ин клеш уф клеш клеш уф клеш клеш уф клеш ман нафаҳмидам хуликан ки боша хуликан дачаш 8 яъне фарруха пату ягон грам макс нестан хӯна мегирам дуруғ рост 8 мефарқуман инак ба фикрам ки чӣ тор омада шари 5 доди омада 22 минут дига мондагия 1 минут 57 секунд дига ҳа 65 имошид 65 ма медонам не 8 ма чо мекунам 5 бага чӣ мош нагла 5 мекунам шама аз 1 дақиқа инак 10 секунд дигар мондагия намедонам чӣ кор кунам 10 секунд та 10 секунд 2 минута ақлан буд кунам донам бага марам қин мешавад бифаҳмед 2 1
Nagman hayronan ichiro darkor partoyam. پنج میلیون کتاب کنم. 5 میلیون رو دادنم کنم ندونم کنم ندونم. Nagman яг атакарган Robert испытанието кане клана шама млади научи дошли на достой хайма батнем качез атакамеран немира ванема качез viste que puede ser ataka
10 дона бас бошад. хай медонам ки 14 дона кам аст. ман ба ман маълум нест. атака мекунам, кам мегирам, кафе вообще-то. я гуфтему узбаку мегӯянд, фиҷогӯё мегӯянд, намедонам. атакам канд аст. чикор кунам? Крепускулам арбалето баъди рӯз бадсоз мешаванд. тамошобинони муҳтарам, инак дар ҳамин ҷо атакаҳои мо ба итмом мерасанд. бинобар мо шуморо хайра мақдам мегӯем.